дар вилояти суғд ба рушди соҳаи кишоварзӣ, баланд бардоштани ҳосилнокӣ, гирифтани 2-3 ҳосил аз як замин ва ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои аз кишт берун монда таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. Бо дастгирӣ ва пуштибониҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои пешрафти соҳа тамоми имконот фароҳам гардида, дар ин самт лоиҳа ва барномаҳои давлатӣ амалӣ карда мешавад. Соҳаи боғу тоқпарварӣ дар вилояти суғд давоми солҳои охир рушд намуда, ҳаҷми истеҳсоли меваҷот афзун мегардад. деҳқонони вилоят бо истифода аз таҷриба, обу замин, нуриҳои минералӣ ва имконоти мавҷуда барои зиёд намудани майдони боғот ва ҳамзамон баланд бардоштани ҳосилнокии ҷаҳду талош меварзанд, зеро меваҳои шаҳрбори тоҷикистони офтобрӯя бо тамъу лаззати нотакрори худ маъмулу машҳур гардидаву дар хориҷи дуру наздик дӯстдорону харидорони сершумори худро дорад. барои гирифтани ҳосили дилхоҳ боғдорон парвариши ниҳолҳоро тамоми фасли сол ба роҳ монда кӯшиш менамоянд ҳамқадам бо давру замон дар бунёди боғҳои интенсивӣ ва ҳамзамон истифодаи насли нави нуриҳои минералӣ фаъолона ширкат варзанд. фасли баҳори имсола барои боғдорон хело муфид омада, ҳосилбандии хуби дарахтони мевадиҳанда ба мушоҳида мерасад, вале боришоти пайдарҳамии рӯзҳои охир ва нисбатан намнок омадани ҳаво боиси пайдоиши ҳар гуна беморӣ ва зараррасон гардидааст. айни замон дар боғҳои зардолу ки дар мавсими ғӯрабандӣ мо мушоҳида карда истодаем ки аз сабаби боду ҳавои паст омаданаш дар вақти баъди боронгариҳо касали классиспироз хуруҷ меёбад. ин асосан манбаи асосии пайдоиши ин касалӣ аз моҳи феврал оғоз мегардад. пешгирӣ аз ин касалӣ мо бояд препаратҳои маҳлули бардостӣ дар давраи оромӣ 3% ва дар давраи нашунамо 1%, ё ин ки скор, хорус, хом, ҳамин намуди препаратҳо ин фунгисид мебошанд, барои аними касалиҳо пошидан мумкин аст. чихело мушоҳидаҳо нишон медиҳад вақтҳои охир дар боғоти вилоят бемории маналиоз, кластаспориози дарахтон, касалиҳои бактериалӣ, зараррасони шакарак ва ғайра хело зиёд ба мушоҳида мерасад, ки ин ба ҳосилнокӣ, афзоиши дарахтон ва сифати он таъсири манфӣ мерасонад. خلال مؤسسه دولتی معاصر رسانه و خیمکنانی کشاورزی ولایت در همین شهر و ناحیه‌ها نماینده‌ها هستند برای مشاهده ضرررسان و کسلی‌های باغ و تاکزار. بعد از باران‌های پی در پی به باغ و تاکزارها کسلی‌های شیرینچه پیدا می‌شود. برای همین ما باید همین مثال همین روز باران بارده باشد، فردا اگر هوا آفتابی شود یا سحری یا بیگاهی باید همین کارکردی خیمیایی را گذرانده شود حتما. бино ба иттилои директори филиали муассисаи давлатии муҳофизати растаниҳо ва химкунонии кишоварзӣ дар вилоят 65 000 гектар майдони боғи дарахтони мевадиҳанда мавҷуд буда, ҳамасола ҷиҳати гирифтани ҳосили хуб тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. аз рӯи мушоҳида ва таҳқиқоти мутахассисон айни замон дар майдони 1160 гектар боғ зараррасонҳо ва 800 гектар бемориҳо ба қайд гирифта шуда, мутаносибан зиёд аз 1000 гектар ва наздик 700 гектари он мавриди коркард қарор гирифтааст. барои пешгирӣ аз паҳншавии он мутахассисон тавсияҳои муфид барои деҳқонон медиҳанд. хоҷагидорон барои пешгирӣ аз ҳамин касалию ҳамин ҳашаротҳо бояд саривақт бо якҷоягӣ коркардро гузаронанд. агар мисол мӯҳлати ҳамин коркард саривақт агар ки як хоҷагидор ҳамин боғаш ба коркард гузаронад, ин ҳамсояш агар якҷоя нагузаронад, агар ин боиси пайдоиш ва несту нобуд карданаш мушкил мегардад. ин ҳашаротҳо, ин касалиҳо хуруҷ мегиранд. агар саривақт ҳамин масоҳати калон ки ҳамин хоҷагидоро 2, 3 ё 5, 6 хоҷагидоре ки мисол ҳамин масоҳати боғашон дар як ҷо мавҷуд мебошад, агар саривақт бо як намуди химикат, бо як намуди мисол маҳлули кимиёвӣ агар истифода баранд, агар ҳамин несту нобуд кардани ҳамин ҳашаротҳо осон мегардад. бино ба андешаи мутахассисони соҳаи ниҳолпарварӣ, фасли тирамоҳу зимистон барои буриши дарахтон ба тартиб даровардани онҳо шудгору яхобмонӣ байни қаторҳо хело ба манфиат мебошад. дар муҳлатҳои муайяншуда анҷом додани тадбири мазкур боиси нашъунамои хуби дарахтон, несту нобуд гаштани ҳар гуна зараррасонҳо, тобоварии дарахтон ба бемориҳои мавсимӣ ва гирифтани ҳосили баланд мусоидат менамояд. ба деҳқонони боғдорон тавсия дода мешавад ки тирамоҳ
سری وقت شدگار تیرماهی را با صفت گذرانده پیش از شدگار پاروهای نیم پوسیده یا پوسیده را باید درآورده شود. یکی از عامل‌های اساسی پیداشدن آنها در تیرماه در سری وقت نگذراندن شدگار تیرماهی و نگذراندن یخابمانی سبب می شود. هنگام گذراندن یخابمانی در روزهای سرد زمستان سبب می شود که حشرات‌های تخمی‌های ضرررسان‌ها و برانگیزنده‌های کسلی‌ها نیست و نابود شود. چه طوره در بالا ذکرش رفت، آب و غذادهی و گذراندن کارکرد کیمیایی بین باغات ولایت باعث کاهش یافتن هر گونه بیماری و ضرررسان‌ها می‌گردد. از این لحاظ باغداران را ضرور است با توصیه و راهنمایی‌های متخصصان ساحه برای گرفتن حاصل بلند سال 2025 تلاش ورزند.